барои дастгирӣ ва ҳавасмандгардонии ҷавонони соҳиби истеъдод стипендияҳои президентӣ, квотаи президентӣ ва стипендияи байналмилалии дурахшандагон ташкил шудааст, ки ҳамаи ин иқдомот ҳамчун далели ғамхории пайвастаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалии Раҳмон арзёбӣ мегардад. бале, ва ин аст ки ҳамасола тариқи озмунҳои махсус ҷавонону наврасони зиёде барои дарёфти квота ва стипендияҳои президентӣ миёни ҳам рақобат менамоянд. иқдоми мазкур имкон фароҳам овард ки духтарону писарон аз ноҳияҳои дурдаст бештар ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар шомил гарданд ва барои рушду инкишофи ҷомеа саҳми арзанда гузоранд. аз оғози қабули довталабон тибқи квотаи президентӣ беш аз 23 сол сипарӣ гардид. То ин дам ҳазорон нафар ба ин васила муассисаҳои олии кишварро хатм карда дар пешбурди ҷамъият хизмати босазо доранд. сулҳу осоиштагӣ ва суботи сартосарӣ дар кишвари азизамон имкон фароҳам овард, то духтарон дар тамоми самтҳо фаъолияти босамари худро ба роҳ монанд. яке аз иқдомҳои шоистае ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 1997 анҷом доданд, таъсиси квотаи президентӣ маҳсуб меёбад. ин иқдом имкон фароҳам овард, ки духтарон аз ноҳияи дурдаст бештар ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар шомил гарданд ва барои рушду инкишофи ҷомеа хизмати арзанда намоянд. барои ба таҳсил фаро гирифтани духтарон дар донишгоҳҳои олии кишвар шароити мусоиди таълимӣ муҳайё гардонида шудааст. ташкили китобхонаҳо, толорҳои хониш, китобхонаҳои электронӣ, синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо ашёҳои аёнӣ ва мизу курсиҳои замонавӣ духтаронро водор месозад, то вақти худро барои аз бар намудани дониш сарф намоянд ва малакаю маҳорати худро такмил диҳанд. тамошобинони азиз, ин лаҳза суҳбате дорем бо гирандагони квотаи президентӣ, донишҷӯёни факултати химияи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон Нодира Яқинова ва Шарифа Моҳ Абдурахмонова. хуб, дар оғози суҳбат андешаи худро вобаста ба таъсис ёфтани квотаи президентӣ баён мекардед. аввалин бор квотаи президентӣ соли 1997 таъсис ёфтааст ва то инҷониб бисёр донишҷӯён бо квотаи президентӣ ба донишгоҳҳои донишкадаҳои кишвар дохил шудаанд ва ман ҳам соли 2019 бо квотаи президентӣ ба Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон факултати химия дохил шудам. ҳоло бошад ман дар курси дуюми факултати химия ихтисоси химияи умумӣ таҳсил карда истодаам ва кӯшиш мекунам ки баъд аз хатми донишгоҳ ба ноҳияи худ баргашта ҳамчун мутахассиси хуб кору фаъолият намоям. имрӯз шароит барои омӯзиш дар факултати химияи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон чӣ гуна аст? шароитҳо хеле хуб мебошанд. мо дар ин ҷо бисёр чизҳоро омӯхтем. аз тарафи донишгоҳ моро ба бисёр заводҳо бурданд ва ҷаҳонбинии мо хеле васеъ шуд. дар институти аз он ҷумла институти химия, заводи алюминий якҷоя донишро ба худ гирифтем ва зиёда аз 10 озмоишгоҳ кор ва фаъолият мекунанд ва ҳар яки онҳо дорои шароитҳои гуногун мебошанд ва ҳар яки онҳоро мо ҳамроҳи омӯзгорон дар корҳои таҷрибавӣ дида баромадем ва ҳар як омӯзгоронҳои таҷрибадида ва хеле донишманд ба мо дарс медиҳанд ва мо хеле чизҳоро аз онҳо омӯхтем ва ман ки аз рӯи ихтисоси химияи татбиқӣ мехонам ва дар мо бисёр таҷрибаҳоро омӯхтем ва бисёр чизҳоро татбиқ кардем дар бораи истеҳсол кардани хишт, дар бораи истеҳсол кардани семен, таркиби химиявии он, таркиби чӣ гуна истеҳсол кардани онро аз омӯзгорон омӯхтем. кӯшиш менамоем ки дониши худро ҳамроҳи омӯзгорон дар амал татбиқ намуда аз шароитҳои имрӯза истифода бурда мутахассисӣ варзида шавад. дар ин баробар барои духтароне ки аз ноҳияи дурдаст ба таҳсил фаро гирифта шуданд хобгоҳҳои замонавӣ муҳайё сохта шудааст. барои соҳибҳунар гардидани донишҷӯ духтарон дар хобгоҳҳо махфилу чорабиниҳои гуногун гузаронида мешавад ва ҳамчунин курсҳои дузандагӣ, пазандагӣ ташкил гардида донишҷӯён зери роҳбарии омӯзгорон ҳунару маҳорати худро такмил медиҳанд. таъсиси квотаи президентӣ ва дастгирии ҷавонон дар амалӣ сохтани сиёсати иқтисодӣ, фарҳангӣ ва илмӣ нақши назаррас мебозад. пас зарур аст ки ҳар як ҷавони худогоҳ ва ватандӯст фарҳанг, тамаддун ва осори ниёгонро пурра ҳифз намояд ва ҷаҳд кунад то барои рушди кишвари азизамон самгузор бошад.